вазорати нақлиёти Тоҷикистон ҳаракати тақрибан 100 мошини борбарро дар марз бо Чин боздоштааст. Моликони мошинҳо барои интиқоли аз меъёр зиёди бор муттаҳаманд. масъулони Вазорати нақлиёти Тоҷикистон гуфтанд, ки мошинҳои боркаш аз ҳаҷми пешбинишуда бештар бор интиқол доданд, ки хилоф ба меъёрҳои роҳҳои Тоҷикистон мебошад. Як масъули Вазорати нақлиёт рӯзи 8 май ба радиозодӣ гуфт, дар роҳҳои Тоҷикистон ҳаракати мошинҳо бо 40 тонна бор иҷозат аст, вале дар аксар маврид ронандаҳо ин меъёрро нақс мекунанд. Ин мошинҳои боркаш ба гуфтаи масъули Вазорати нақлиёт ҳоло аз 50 то 55 тонна вазн доранд ва дар сурати бо ин вазн ҳаракат карданашон ба роҳу пулҳо осеб мерасонанд. ҷое ки ҳоло мошинҳои боркашонӣ қарор доранд, тарозуи Вазорати нақлиёти Тоҷикистон насб шудааст. масъулони вазорат мегӯянд, чанд дафъа ба ширкатҳои боркашонӣ ин масъаларо матраҳ карданд, вале онҳо ба интиқоли бори аз меъёр зиёд давом медиҳанд. ронандаҳои мошини боркаш мегӯянд, қаблан дар ин минтақа ба чунин як мушкиле дучор нашуда буданд. онҳо гуфтанд, дар ин минтақаи сарди баландкӯ ки нафаскашӣ душвор аст, маблағу захираи хӯрокашон тамом шудааст ва аз гуруснагӣ ранҷ мебаранд. ронандаҳои дармонда дар ин масир мегӯянд 4000 сомонӣ маош мегиранд ва моҳие як бор аз Чин ба Тоҷикистон бор интиқол медиҳанд. тасмими чанд тонна бор интиқол додани онҳоро аксаран ширкатҳои нақлиётӣ мегиранд. намояндаҳои ширкатҳои нақлиётӣ ин мавзӯъро шарҳ надоданд, вале ҳамсӯҳбати радиозодӣ дар Вазорати нақлиёт гуфт, бар асоси иттилоое ки дастрас шудааст, аз Чин то марзи Тоҷикистон молу маҳсулотро бо 3 мошин меоранд, вале пеш аз ворид шудан ба кишвар онро ба як мошин бор мекунанд. роҳе ки ҳоло мошинҳои боркаш дармонданд, ягона роҳи воридоти молу маҳсулот аз Чин ба Тоҷикистон аст. аз марзи Чин то Душанбе беш аз 1000 километр роҳ аст, ки аксари қитъаҳои он душворгузар мебошад. гардиши савдо миёни Тоҷикистону Чин солона ба ҳисоби миёна 800 миллион долларро ташкил медиҳад. Чин яке аз шарикони калидии Тоҷикистон дониста мешавад.